ҷорони гиромӣ салому алайкум. Айни замон мо дар минтақаи Муртун мегӯем бо забони бо лаҳҷаи ватании худамон мо қарор дорем. Роҷеъ ба як масъалаи бисёр муҳим ва мубрам мехоҳем бо шумо як суҳбати кӯтоҳ дошта бошем. Инро мегӯянд бо забони тоҷикӣ поинобаи заминҳо. Ин поиноба мебиёяд. Инам ин замин. Ин замини ки аст? Бародарони азиз, хай морам эҳтиром накунед, агар худатонро эҳтиром кунед. Мана ҳамин замин дар ин ҳаминҷо қарор дорад. Мо аз соҳиби замин эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин поинобатона апаҷон, акоҷон, хоҳарҷон, додару бародарҷон тартиб кунед. Як мисоли оддӣ нигоҳ кунед. Поинобатон мебиёяд, меравад, раҳа вайрон мекунад, ҳамон тавре ки ин қисмати роҳро вайрон кардааст. Шумо оё медонед ки роҳ объекти стратегии давлат аст? Вақте ки инамин роҳ чаппа шуд, инамин роҳ вайрон шуд, мо дар оянда маҷбур мешавем ки замини шумо зада гирему роҳ кунем ва шумо дар он ҳолат ҳеҷ коре кардан наметавонед, чун роҳ нест. роҳро худатон аз байн бурдед ва аз замини шумо ба инамин масофаи раҳ мо раҳ зада мегирем. дигар чораи дигар нест. яъне ин табаре ки дар инҷо зада истодаем ба решаи худ аст, ба пои худ аст. вайроние ки дар инҷо мебинед, ин ҳамаш аз поинобаи инамин заминҳо ҳаст. дар ин қисмат инҷо соя аст, ҳамон минтақаи Муртун, як нафар туруба мондааст. ҳоло ин турубаи поиноба не, турубаи обдиҳ аст, вале бибинед имкон дорад ва дар ин қисмат роҳ ба ягон мушкилие дучор нашудааст. дар ин қисмат бошад, агар хоб барои поиноба набудааст, вале барои обёрии ана ҳамин замин. вале акоҷон, мешавад ки як қубур монем, 4-5 метр қубур ва масъала барои 10-15 то 20 соли оянда ҳал. ин замини Ёрмуҳаммад Устонадир мегӯем. бибинед, бо як фарҳанги воло корҳо ба роҳ монда шуданд. инҷо туруба ҳаст, ба роҳ ягон вайронию зиён намерасонад. мана ин замин дарахти якка болош, замини амаки мулло Қурбонам аст. Носирҷон, Толибҷон, бачаи амакӣ, ин кори шумо нодуруст. як туруба монда роҳи ҳалли поинобаи замини худро ёбед. мо ба ин боварӣ дорем ва мутмаинем ки шумо садои моро мешнавед ва ҳатман чораҷӯӣ мекунед. охи ин кор нодуруст аст. аз ҳамин замини шумо ба зарар накунад, дигар куҷое рафтан гирад, ҳаволааш бар худо аст магар? нодуруст. ҳамаи ин чуқурпастиҳое ки мебинед аз поинобаи амаки мулло Қурбони ман шудааст. ина аз инҷо об намегузарад, чун ино ҷӯйбор дорад. ин чуқурпастиҳое ки барои мошину халалдор ва симои раҳро нозебо мегардонанд, аз замини амаки мо шудааст. инаш замини ки бошад? хоб, аз об анам боло мебиёяд. анамин замин аз анамин об аз боло мебиёяд, тариқи роҳ мебиёяд ва замини ҳар касе ки набошад, акоҷон, чораандешӣ кунед, тоза кунед. охи ҳамин раҳа худатон истифода мебаред. мошинатон мелағжад, ба ягон садама дучор мешавад. барои шумо зарур, барои шумо ҳамин чиз лозим. албатта ки не. ягон тариқ мана ин хел оварда туруба монда ба дарё равон кунед. мана ин аз поинобаи замини амаки Абдуқайюмам. амакҷон, ман дидам ки шумо дар ҳақиқатам як ҷӯйбор кандед, вале мантиқан шумо медонед ки инҷо нақлиёт меравад, мебиёяд ва ин аз ҷӯйбори шумо ҳатто паяш намемонад. ба ҳамин хотир 4-5 метр туруба инами хел мемонед, поинобаи шумо ба дарё меравад. дар ин ҷо ҳам чунин ҳолат мушоҳида мешавад. чаро фақат бояд замини мо хуб бошад? чаро фақат бояд ҳама чиз барои мо хуб бошад, вале дигарон масалан роҳу ҳисоби худро бояд биёбанд? инҷо замини ки бошад, масалан инамин чуқурпастиҳое ки мебинед, ҳамаш аз поинобаи шумост. ако, апа, хола, ама аз чуқурпастиҳо ва аз поинобаи шумост. чаро бояд шумо роҳат бикунед, ҳосили замини худро бидаравед, истифода баред, вале мо бояд ба ботлоқи шумо бигзарем.
این که نادرست است. به حیث احترام و خواهش چاره اندشی کنید. دو زمین یک جایه شده، یک تروبه مانید. همین پایین آبای شما می رود به دریا و خود شما هم از همین راه استفاده می برید. و انا این چقدر پستی ها رو ببینید. اینه. نگاه کنید. یک پایین آبایی که مثلا یک ذره آب دارد، ببینید در برابر آبادی که شما حاصل را می دروید برای چاروا و گوشتش را می فروشید، زندگی خود را می بینید. با ابیکت استراتژی دولت چقدر ضرر رسانیده است. ولی این ضرر در برابر برای ما بودن برای خود شما نیز هست. چون اگر این راه ویران شود و نصف شود، ما حتما قسمت زمین شما رو میگیریم و راه استراتژی، یعنی راه که ابیکت استراتژی دولت است، ما حتما برقرار میکنیم. بنابر همین خواهش میکنیم احترامانه که شاید تا امروز نگفته بودیم ولی امروز میگوییم که حتما این قدرک آب ببینید. آخه یک تروبه مانید، این خیلی فرامده دریا با میرود. ولی یک قطره آب شما نگاه کنید قریب حدود 200 متر رو ویران کرده رفته استاده است. نمیدونم زمینی کی باشد ولی همگان میدونن اینجا کجا هست. خب این تگ این اوغل زمین هر کسی که نباشد، خواهش برادرانه، دادرانه، فرزندانه حتما چاره‌جویی نسبت به پایین آبای خود بکنید. ما حساب کردیم همگی مشکلاتی که در آینده میتواند به صدها هزار سامان برسد، همین مشکلات همگی امروز نرخی 5 یا 6 تروبه رو داشته است که ممکن که دوام در حجم 2000 سامان حل خود را بیابد. و یا برای زمین شما و پایین آبای شما ما باز از شهر دوشنبه آمده شنبگی تشکیل کنیم. سوال